салом алейкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд бародарои ғариб мохоҳиш карданд ки ака Toyota Corolla-ҳо ба навор бигирина. Марҳамат бародаро, Corolla-ҳои беҳтарине ки бо хоси дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. Агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp ёин ки имо раон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Яке мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2006, объёми мотор ДВД, сӯзишвориш дизел, коробка педачаш механика дар инҷо соҳиб мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин бе камбудиҳои задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ ва риткадагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 62 000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 417 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 988 74 44 49. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дуюм мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2012, объёми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мотор 100%, коробка 100%, ходовой 100%, пешка 100%, кондитсионер 100%, документ то 20 дай 2022. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 97 000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 653 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 550 00 04 06. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2011, объёми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуб аст, ягон дар надорад. мотор нав, документ нав кардагӣ, балоно нав, американка срочно сум дар корай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 85 000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 572 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 555 45 74 74. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2006, объёми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка педачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. европека 2006 сол, ягон ҷош задагӣ нест, балоно пачка. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 61 500 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 414 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 988 87 11 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2009, объёми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. кузов задагӣ надорад. коробка автомат, бензин ва гази евро 4. мошин дар ҳолати олӣ. американка, солиш 2009, охири 2010. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 87 000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 586 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 05 72 68. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2008, объёми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дубаи тоза, экономични, ягон проблема надорад, ягон расход надорад. алиш бо Camry D болоиш суметм. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 85 000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 570 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 888 77 45 44. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2012, объёми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. задагӣ тамоман надорад. такси задагӣ нест. 4 балон нав. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 105 000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 74 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 80 04 60. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2008 абиёи мотори 1.6 сӯзишвориш бензин коробка пеҳдашаш механика дар амҷосои мошин футааст. мошини европаи элеган нав омадагӣ суръатҳои вагоншам ҳастай ки ҷош чикор кардагӣ мебинем ягон ҷош задагӣ нест хулас айпеш мебинем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 97 000 сомонӣ ба рублиозира гардонем 651 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 005 05 83 21. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 9 мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2010 абиёи мотори 1.8 сӯзишвориш бензин коробка пеҳдашаш автомат дар амҷосои мошин футааст. мошин як дастаи 3 моҳ шидаи вагон фаровардана американка састояниш беҳтаринай задагӣ пашти надорад камтарак крилош харошидагӣ буд тамом. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 112 000 сомонӣ ба рублиозира гардонем 751 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 90 90 66. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 10 мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2008 абиёи мотори 1.4 сӯзишвориш бензин газ коробка пеҳдашаш механика дар амҷосои мошин футааст. ҳолаташ хуб, ҳуҷҷатош солона бе камбудӣ беҳуда занг назанем ба хона дар шаҳри Душанбе иваз мешавад болоиш сум аз ҳисоби ман. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 80 000 сомонӣ ба рублиозира гардонем 537 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 944 93 44. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2006 абиёи мотори 1.8 сӯзишвориш бензин коробка пеҳдашаш автомат дар амҷосои мошин футааст. вагон салон кожа монитори Android задни камера 4 баллони нав нозада дубаи тозаи мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 77 000 сомонӣ ба рублиозира гардонем 516 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 004 40 05 83. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2008 абиёи мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка пеҳдашаш автомат дар амҷосои мошин футааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. мошин состояниш беҳтарин мошинае. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 90 000 сомонӣ ба рублиозира гардонем 604 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 91 09 19. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯшимои Toyota Fielder мебошад ки соли бароришаш 2007 абиёи мотори 1.5 сӯзишвориш бензин коробка пеҳдашаш автомат дар амҷосои мошин футааст. мошин тоза, яксола тонировка дорад, отпечатка, стоп старт, монитор, задни камера, мотор, коробка ходои 100%, алиш ба Mercedes H-ка. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 70 000 сомонӣ ба рублиозира гардонем 470 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 47 27 27. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2007 абиёи мотори 1.6 сӯзишвориш бензин коробка пеҳдашаш автомат дар амҷосои мошин футааст. мошин 100% Европа майчира дорад, ҳамаш 100% кор мекунад. мошин тоза, баллону аккумулятор 100%, бензини холӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 73 000 сомонӣ ба рублиозира гардонем 490 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 915 98 90 99. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2011 абиёи мотори 1.8 сӯзишвориш бензин коробка пеҳдашаш автомат дар амҷосои мошин футааст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошин бе камбудӣ, задагӣ пусидагӣ надорад. мошин беҳтарин мошина, ягон проблема надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар. нархи мошини 110 000 сомонӣ ба рублиозира гардонем 738 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 58 27 27. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 ماشین فروشی مای تویوتا کارولا می باشد که سالی برای 2005 ابیوم موتور 1.6 سوزش وارش بنزین коробка پیداچش اتومات در امجا صاحب ماشین است. کارولا یوروپا سروش نسوم در کاشیده خریدار باشه زنگ زند ده محشید در شرکت درآمده است ماشین زوری بده قرار دارد این ماشین در شهر باختر نرخ ماشین 65000 سومانی بر روبل زیرا گردانیم 436000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس 908 55 55 24 معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید.